инҷо студияи марказии радио Озодист ва хабаргузоришҳои 26 июнро ман Шаълои Гулхоҷа муаррифӣ мекунам. имрӯз дар барнома мардуми мусулмони Тоҷикистон Иди Рамазонро ҷашн гирифт. Сарфи назар аз машварати шӯрои уламо теъдоди зиёди кӯдакони тоҷик имрӯз ба Идгардак баромаданд. низомиёни ироқӣ ваъда доданд ки то анҷоми Иди Фитр мавсилро аз ҷангҷӯёни хориҷӣ боқимонда раҳо хоҳанд кард. ва сокинони Душанбе аз он нигаронанд ки рушди тиҷорати оҳанпора боиси афзоиши дуздии оҳану таҷҳизоти мухталифи металлӣ аз қабристонҳо шудааст. бачаҳои ёш меоранд бояд нахарем, суруғошо нагирем баъд харем ҳама чизоро. боварӣ ҳосил кунем ки ҳама чиз дуздӣ нест. субҳи имрӯз пайравони дини ислом дар Тоҷикистон дар кулли масҷидҳои ҷомеаи кишвар намози Иди Фитр ва Рамазонро адо карданд. ҳанӯз дар остонаи ҷашн президенти Тоҷикистон ва шӯрои уламои марказии исломии кишвар ба камхарҷ оростани дастурхони рамазонӣ ва танзим намудани идгардаки кӯдакон таъкид карданд. ҳамкори мо Барод Юсуфӣ мегӯяд имрӯз ба масҷиди марказӣ намозгузорон камтар омаданд, вале шумораи кӯдаконе ки аз субҳи содиқ ба идгардак баромаданд мисли солҳои пеш зиёд буд. намози имсолаи Иди Фитр дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе пойтахти кишвар бо амри маъруф ва суханони табрикии Сайд Мукаррам Абдулқодирзода, раиси шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон баргузор гашт. Абдулқодирзода дар суханронӣ бештар дар мавриди неъмати ваҳдат ва амният барои мардуми кишвар суҳбат кард ва аз намозгузорон даъват кард ки нагузоранд ягон қувваи бадхоҳ ба амнияту осоиштагии кишвар халал ворид кунад. раиси шӯрои уламо гуфт, дар рӯзи Иди Фитр мусулмононро зарур аст ки кинаву кудратро аз синаҳо дур карда аз якдигар узр бипурсанд. шумораи намозгузорон дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе ин бор ба фарқ аз солҳои пешин камтар ба назар мерасид. бисёриҳо баъд аз намоз ба ҷое мешитофтанд ва баъзе мегуфтанд ки ба онҳо дастур доданд ки имрӯз ба ҷои кор ҳозир шаванд. ҳарчанд ҳукумати Тоҷикистон Иди Рамазонро расман барои мардум рӯзи ғайрикорӣ ва таътил эълон кардааст. سمع الله لمن حمده الله أكبر. зимнан бо вуҷуди он ки қабл аз Иди Фитр раҳбарияти шӯрои уламои Тоҷикистон хостори танзими идгардаки кӯдакону тифлон дар ин рӯзи ид шуда буд, аммо идгардаки кӯдакон мисли солҳои қаблӣ дар шаҳр ҷараён дошт. шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон бо муроҷиат ба мардум гуфт ки таҳияи дастурхони бодабдаба ва идгардак ё гаштугузори кӯдакон дар рӯзи Иди Фитр дуруст нест. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳури Тоҷикистон ҳам аз мардум хост ки рӯзи ид ба исрофкорӣ роҳ надиҳанд ва аз оростани дастурхонҳои бодабдаба худдорӣ кунанд. дар зим таи як моҳи ахир дар робита ба саҳми қонуни танзими ҷашну анъанаҳо аз тариқи шабакаҳои давлатии Тоҷикистон барномаҳо ва назарпурсии микрофони озод баргузор карда мешавад. таи тақрибан 2 ҳафтаи ахир сокинон назари худро ба таҷлили идҳои мусалмонӣ иброз медоранд. дар аксари маврид сокинон хилофи хароҷоти барзиёд дар рӯзи таҷлили идҳои мусалмонӣ ва ҳатто идгардаки кӯдакон суҳбат мекунанд. бархе пешниҳод ҳам кардааст ки дар робита ба ин суннати ҷашнгирии идҳои мусалмонӣ дар қонуни танзими ҷашну анъана тағйирот ворид карда ва маҳдудиятҳо ҷорӣ шавад. барномаро идома медиҳем. фармондеҳони нирӯҳои ироқӣ мегӯянд то чанд рӯзи баъд мавсилро комилан аз ҳузури гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ озод хоҳанд кард. ба гуфтаи онҳо муқовимати ин гурӯҳи тундрав то рафт заиф мешавад ва ҷангҷӯён ҳамагӣ 2 километри мураббаъро зери тасарруф нигоҳ доштанд. пешрафти нирӯҳои низомӣ дар Ироқ боис шуд ки дирӯз мардум дар мавсил тавонистанд дар фазои оромтар Иди Фитрро таҷлил кунанд. рӯзи якшанбе 25 июн барои аввалин бор дар 3 соли ахир мусулмонони шаҳри мавсили Ироқ Иди Фитрро бо хушҳолӣ ҷашн гирифтанд. ҳарчанд вайрон кардани масҷиди таърихӣ ва манораи он ки ҳафтаи гузашта ба вуқӯъ пайваст аз ёдашон нарафтааст. кӯдакон бо силоҳҳои воқеӣ бозӣ мекарданд. аз моҳи июни соли 2014 яъне замони ҳукми гурӯҳи ифротии давлати исломӣ барои кӯдакон фақат бозичаро дар шакли силоҳ иҷоза дода буданд. худоро шукр, дар гузашта мо дар дӯзах зиндагӣ доштем. медонед доиш дар занҷилӣ чӣ кор кард? мо на об доштему на ғизо. хеле душвор буд. худоро шукр ки ба ин рӯз расидем.
خدا به مردم مسلمان و به ویژه مردم عراق موصل صلح و امنیت دهد. میخواهم به نزدیکانم رسانم که ما هنوز در بخش غربی موصل هستیم و نیروهای امنیتی به کمک ما می آیند. امید داریم که در چند روز آینده شهر پر آزاد می شود. قسمت شرقی موصل یک ماه پیش آزاد شد، ولی در ساحل رودی دجله و مرکز شهر قدیمی جنگ ها ادامه دارند. نیروهای عراقی میگویند دوام 3 روز تعجیل عید فیطر شهر از تندروان سلاح به دست پاک می شود و عملیات 8 ماهه آزادکنی موصل از دست گروه دهشت افکن دولت اسلامی به انجام می رسد. خبرگزاری رایترز نوشته است که روز یکشنبه تخمینا 350 جنگجوی خارجی در مرکز موصل استحکام گرفته بودند. گنرال های عراقی میگویند که به زودی آنها را شکست میدهند. اما مسلمانان پاکستان مثل مردم تاجیکستان عید فیطر را روز دوشنبه جشن گرفتند. در شهر کراچی با نظرداشت تهدیدهای امنیتی چاره‌های ایلوگی اندیشیده شدند. افسران امنیتی مردم را قبل از ورود به مسجدها تفتیش می‌کردند. روز جمعه بر اثر 2 ترکش در نماز جمعه شهر پرچینور کمش 50 کس کشته شد. عید فیطر امسال را فاجعه در ولایت پنجاب که منجر به هلاکت 153 نفر و جراحت ده‌ها تن دیگر شده است نبود. روز یکشنبه در پی ترکش ماشین حامل بنزین در شرق پاکستان دست کم 153 نفر به هلاکت رسیدند. بیش از 100 کس دیگر جراحت برداشته، اکثریت با آسیب زیادی سوختگی به بیمارستان انتقال یافتند. پلیس میگوید فاجعه ساعت 6:23 بامداد در شاهراه احمدپور شرقیت در 400 کیلومتری جنوب و غربی شهر لاهور مرکز مأموری ولایت پنجاب پاکستان به وقوع پیوست. ماشین بارکش که 50,000 لیتر مواد سوخت انتقال میداد هنگام گردش چپه شده سوزشواری آن در راه میریزد. صدها ساکن محلی برای جمع‌آوری بنزین در نزد ماشین جمع میشوند. در این هنگام ترکش سخت به عمل می آید. من به خویشاوندانم گفتم که صبح امروز به کشتزار روند، ولی آنها دیدند که مردم زیادی در جای صدمه ماشین بنزین کشی مواد سوخت جمع آوری میکنند و با آنها همراه شدند. ناگهان ترکش به عمل آمد، همه را آتش فرا گرفت. 2 عضو عائله من فوتیدند، 2 نفر دیگر مجروح شدند. یک پسر و برادرم به هلاکت رسید، یک پسر و برادر دیگرم زخمی شدند. احتمال می رود که سیگار روشن سبب ترکش گشت. در نتیجه این حادثه 10 ماشین و موتورسیکل هایی که در نزدیکی بودند سوختند. سوختار خاموش کننده ها تنها بعد چند ساعت توانستند علنگه آتش را خاموش نمایند. نخست وزیر پاکستان نواز شریف به خانواده های قربانیان اظهار تسلیت نموده دستور داد که به آسیب دیدگان کمک ضروری طبی رسانیده شود. روز هیچ که فراموش کرده نمیتونم. بچه ما کشتن، شما کشتن، اکا کشتن، بچه اکا کشتن، سو فراموشیه. در عرفه 20مین سالگرد تجلیل روز وحدت صحیفه جنگ و صلح میان تاجیکان را ورق میزنیم. این دفعه آوازخوان مردمی دولتمندی خال یادداشت‌هایش را از آن روزها قصه میکند. 27 ایون سال 1997 در صفحه خاطرات دولتمندی خال فلکسرای سرشناس تاجیک چون یک روز مهم زندگیش ثبت شده است. کنسرت او در این روز در کاخ بربط برگزار شد. وقتی چراغ افروزان کردن در تالار وحدت، یک دولتی است یک مخالفین، یک دولتی است یک مخالفین. ما گفتم آب باشه. خب اینم ما کار خوب کردیم. هرچند پشتمان عرق سفید کرده بود. نمیدونم از کدام طرف چی می شود تقدیر حال ما، لیکن چی شود نشود باید ما خدمت فرهنگی و ایدئولوژی خودمان را ادا کنیم. این حال دولتمندی خال میگوید اون روز شاعر لایق شیرالی هم در تالار کاخ بربط همراهش بود. استاد لایق شعر صلح در انتظار ما آمد رو نوشت در صحنه خواند. بعد از 2 هفته سازشنامه صلح برای برگزاری روزهای فرهنگی ختلان در بدخشان، گروهی از هنرمندان به این منطقه سفربر شدند. دولتمندی خال از این فهرست بیرون ماند. با او گفتند سالهای دیگر که تنجتر شود بعد او هم میتواند رود. رفتم فرودگاه بلیط گرفتم رفتم اسبابم خاطی رفتم اونجا
пешвоз гирифтан пагаш баъд рафтем ҷои консерт гармчашма ана баъд консерт додем да мардум ҳама пешвоз гирифт ҳама бо ма ду консерт га иловагӣ ҳама омаду ма гуфтам ака ма қатъи шумо намерам ма ду рӯзга месам консерт метум дар театри хоруғ ё дар майдони варзиши хоруғ ва ҳамин корам кардем баъд маблағи консерта ма гуфтам ба ҳамин бачакое ки як бачако хонашон тай хок монда буд ду кас буданд бародаро. ин гузориши ҳамкорамон Зарангези Наврӯшоҳро ҳамроҳ бо дигар гузоришҳои бахшида ба 20-умин солгарди рӯзи ваҳдат дар сомонаи озодӣ www.ozodi.org тамошо кунед. ёдовар мешавем ки имрӯз дар Тоҷикистон мусулмонони кишвар иди Саиди Фитрро таҷлил намуданд. маъмулан дар ин рӯз мардум ба зиёрати мазори хишу ақрабо мераванд ва қарзи суннатии худро адо мекунанд. вале дар ин авохир сокинони пойтахтро дуздии панҷараҳои сари қабрҳо нигарон кардааст. яке аз осебдидатарин қабристонҳо оромгоҳи масеҳиёни Душанбе будааст. чуночарои ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Амриддин Олимов. қурбонгул Саидова сокини шаҳри Душанбе мегӯяд чанде пеш манзили зисташро таъмир карданд ва ният дошт бо фурӯши чанде аз ашёҳои оҳанини кӯҳна қисме аз хароҷоти таъмирро ҷуброн кунад. ҷои табақшӯиро иваз кардем, дар берун мондем, хостем ба оҳанпорагиро супорем, онҳо нест, гум шуданд. хонуми Саидова бо ин мушкили хеш танҳо нест. ашёҳои оҳанӣ назири панҷара дастаҳои дар ин авохир зуд нопадид мешаванд. гаштугузори мо дар оромгоҳи масеҳиёни Душанбе нишон дод ки дар миёни садҳо қабри панҷарадор қисмате аз онҳо бурида шуданд. падар Питирим, раҳбари калисои православии Душанбе мегӯяд бархе аз ибодаткунандагон аз рабуда шудани панҷараҳои қабри наздиконашон шиква мекунанд. ҳодисаҳои рабуда шудани панҷара бештар бо гурӯҳҳои партофташуда сурат мегирад. оҳанрабоён барои рабудани панҷараҳои қабрҳое ки доим нигоҳбин мешаванд ҷуръат намекунанд. масъулони раёсати оромгоҳҳои шаҳри Душанбе мегӯянд бо назардошти хавфи рабуда шудани панҷараҳо онҳо ба наздикони фавтидагон машварат медиҳанд ки атрофи қабри наздиконашонро бо панҷараҳои оҳанин маҳкам накунанд. атрофи оромгоҳи маҳкам карданаш ба воситаи цемблок меган цементи ё цемент ё ки цемблок маҳкам мекунанд ки ӯ тез чӣ намешавад аз кор вайрон намешавад. оҳанӣ бошад занг мезанад медзан. мо тавсия метиҳем ба ҳамин нафароне ки дар оромгоҳ хеш таборонашон хоб аст аз ҳамин масъала истифода баранд. ҳоло дар шаҳри Душанбе даҳҳо нуқтаҳои қабули оҳанпора вуҷуд доранд. ин нуқтаҳо аз лӯлиён ки маъмулан ба ҷамъоварии оҳанпора машғуланд онро харидорӣ карда дар шакли бастаҳо ба корхонаҳои оҳангудозӣ мефурӯшанд. гуфтагиам ки ҳамин чизҳоро нахарем, чизҳои дуздиро. бачаҳои ёш меорам бояд нахарем, суруғошро нагирем баъд харем ҳамин чизҳоро. боварӣ ҳосил кунем ки ҳамин чиз дуздӣ нест. нархи 1 килограмм оҳанпора дар нуқтаҳои Душанбе вобаста ба мавсим аз 50 то 60 дирам нарх дорад. ҳарчанд нархи оҳанпора дар назари аввал чандон гарон нест, аммо дар асл он як бахши саноатро дар Тоҷикистон мечархонад ки миллионҳо доллар гардиш дорад. танҳо дар шаҳр ва атрофи Душанбе айни ҳол 24 корхонаи оҳангудозӣ фаъоланд ки аксарашон моликияти шаҳрвандони чин ҳастанд. ин корхонаҳо дар як шабонарӯз қудрат доранд аз 30 то 35 тонна оҳанпораро коркард кунанд. оромгоҳи марказии Душанбе соли 1934 таъсис ёфта, ба гуфтаи масъулон то ба ҳол дар он зиёда аз 1 миллион нафар дафн шуданд. ба фарқ аз пайравони андиёни дигар, атрофи ҳар як қабри пайравони масеҳият бо панҷараи оҳанин иҳота шудааст. падар Питири мегӯяд агар садҳо посбон ҳам киро карда шавад, ҳимоя кардани ҳазорҳо марқад ғайриимкон аст ва ҳалли ин масъала дигар ба ахлоқ ва инсофи одамон бастагӣ дорад. ба як хабари дигар додгоҳи шаҳри Душанбе ҷавонеро ки сокинонро барои дарёфти раводити Шенген ва Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон фиреб медод ба 10 соли зиндон маҳкум кард. Беҳзод Манонов дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе барои дарёфти раводит эълон овехта аз хоҳишмандон ба миқдори 1500 сомонӣ пул мегирифтааст. бо умеди хабарҳои хуб нашри имрӯзаи барномаро анҷом медиҳем. иди Саиди Фитр ба ҳамаи шумо айзон муборак бошад.